Ассалому алайкум, тамошобинони канали Садо ва Симо, канали ТВ Симо, онҳое ки моро ҳамроҳ ҳастед. Бори дигар изҳори сипос баён мекунем ба ҳамаи шумо ки моро дастгирӣ мекунеду дар ин каналҳо обуна шудаед. Онҳое ки то ҳол бо мо ҳамроҳ нашудаанд, яъне ба канали мо аъзо нагардиданд, аз ишон даъват мекунем ки лутф намуда ба канали Садо ва Симо ва ТВ Симо, канали Дилошуб обуна шавед, то аз беҳтарин видеоҳо, хабару гузоришҳо, суруду оҳангҳо ва барномаҳои ҷолиб огаҳ мегардед. Баъд аз обуна шудан, албатта пахш намудани зангулачаро фаромӯш накунед, зеро вақт аз оне ки шумо ба канали мо аъзо мешаведу зангулачаро пахш мекунед, аз видеоҳои нави мо аввалин шуда огаҳӣ пайдо мекунед. дӯстони иззатманд, имрӯза сабти видеои мо доир ба мавзӯи оиладорӣ аст, доир ба мавзӯи хонаводагӣ аст ва мехоҳем инҷо сари ин мавзӯъ бо шумо суҳбат карда бошем ва назари худро баён бикунем. дӯстони иззатманд, бояд қайд кунем ки ҳар як нафар бо як орзуу ниятҳои нек оила барпо мекунад барои ояндаи накӯи худаш, барои бунёди қасри бахташ, барои расидан ба олами хушбахтиҳо. аммо баъд аз оиладор шудан дар баъзе ҳолатҳо монеаҳое пеш меоянд, мушкилотҳое пеш меоянд, ё нобаробарӣ ё нобоварӣ дар оила ба чашм мерасад ки анамин ҷавононеро ки нав оила бунёд карданд, онҳоро аз ҳам ҷудо мекунад ва бигем ки сабаб мегардад ба пошхӯрии оилаҳои ҷавон, ки ин мушкилот яке аз мушкилотҳоест ки дар ҷомеа сару садоҳои гуногунеро ба бор овардааст ва сабабу омилҳои ҷудошавии оилаҳои ҷавон ҳам бино ба назарсанҷиҳо, бино ба пурсишҳо, гуфтугӯҳо, бино бар фаҳмидани ақидаҳои нафароне ки аз ҳам ҷудо шуданд, мавзӯъҳои гуногун буда метавонад. дӯстони азиз, инҷо ман мехоҳам як қиссааки кӯтоҳро барои шумо бигӯям, ё бигӯем ки доир ба саргузашти як нафар оиладорони ҷавон суҳбати худро оғоз кунам, яъне доир ба саргузашти онҳо каме ҳарф мезанем, баъдан атрофи ин мавзӯъ бо шумо суҳбат хоҳем кард. рӯзе ба ман як нафар хоҳар занг заданд ва бисёр садои хаста дошт. гирья мекард, беист гирья мекард, ончунон мегирист ки ҳатто ҳарфи дилашро ҳам қудрати баён кардан надошт. яъне ончунон гирьяе ки мекард, гулӯгираш карда буд ки наметавонист ҳарфи худро озодона баён кунад. хуб, баъдан ман бо ӯ суҳбат кардам, яъне гӯширо бардоштам, ба зангаш ҷавоб додам ва баъд аз он ки гирьяи ӯро шунидам, гуфтам: хоҳар, чӣ шуд ба ту? аввалан ӯро каме ором кардам ва баъдан шурӯъ кард ба қисса кардан. гуфт: ман бо шавҳарам муддати 5 сол ҳамдигарро дӯст дошта оила барпо кардем. ҳангоме ки шавҳарам гуфт ба хонаи мо хостгор фиристод, падарам розӣ набуданд ки мо ба висоли ҳамдигар берасем ва ман азбас ки он ҷавонро, яъне шавҳарамро хеле зиёд дӯст медоштам, бо падарам суҳбат кардам. дар ниҳоят ӯро розӣ кунонидам. падарам ночор розӣ шуд, барои он ки маро хеле дӯст медошт ва мо ба висоли ҳамдигар расидем. баъд аз он ки оиладор шудем, аз ҳамон рӯзи аввали оиладоршавӣ муносибати хусуру хуштомадам бо ман хуб набуд мегӯяд. шавҳарам бисёр маро эҳтиром мекунад, шавҳарам бисёр маро дӯст медорад. мо ба ҳамдигар беҳад ошиқ ҳастем ва ҳатто як нафас ҳам бе ҳамдигар буда наметавонем. аммо ана ҳамин ҳисси бадбинии хусуру хуштоманам имрӯз ба зиндагии ман таъсири худро расонидааст. инак аз оиладоршавии ман мегӯяд 2 сол сипарӣ мешавад. акнун оҳиста оҳиста пай мебарам ки ҳатто шавҳарам ҳам ҳисси бовариаш нисбати ман камтар шудааст. бо ҳар баҳонаву сари ҳар як масъалаҳои ночизе бо ман баҳсу мунозира мекунад ва ҷанҷол менамояд. инҷо ҳамзамон гуфт ки ман мехоҳам ки ин масъаларо бо хусуру хуштоманам дар миён бигзорам, бо онҳо суҳбат кунам ва зиндагии худро аз пошхӯрӣ, аз бадбахтӣ наҷот бидиҳам, аммо онҳо ба ҳарфи ман таваҷҷӯҳ намекунанд. хусурам мегӯяд ба мисли як нафаре ҳаст ки гӯё ба ман хуштоман бошад, ҳар ҷо ки меравам бо суханҳои таҳқиромезу бо ҳисси
кинаву кудурате ки нисбати ман дар қалбаш дорад маро зери азобу шиканҷа қарор медиҳад ва ҳангоме ки гуфт ба шавҳарам нақл мекунам, шавҳарам ҳам мегӯяд ки ту ҳам гунаҳкор ҳастӣ, ту бояд ба гапи онҳо гӯш бидиҳӣ. акнун имрӯз дар зиндагӣ ман ҳайрон ҳастам, яъне мақсади хусуру хуштоманам ин аст ки бояд ман дар назди онҳо бо шавҳарам суханҳои ошиқона нагӯям, меҳрварзӣ накунам, яъне умуман ҳангоме ки хусуру хуштоманам дар хона ҳастанду мо ҳам ҳамроҳашонем, бояд ки ман аз шавҳарам дур бошам. ҳар гоҳе ки мо бо ҳамдигар муҳаббат мекунем, онҳо асабонӣ мешаванду бо як баҳонае дар хона ҷанҷол барпо мекунанд. ва мақсади дигари онҳо ин аст ки бояд ҳар ҷо ки ман меравам, пеш аз ҳама аз хусурам бипурсам, баъдан аз хуштоманам, пас он аз шавҳарам ва метавонам бо гирифтани иҷозати ҳар сеи онҳо ба он ҷое ки майли рафтан дорам биравам. агарчи нафаре аз онҳо иҷозат надоданд, ман бояд ки наравам. яъне агар шавҳарам розӣ бошаду хусуру хуштоманам яке аз онҳо ҳадди ақал розӣ набошад, ман аз рафтан ба он ҷое ки майл дорам, ҳатто ба хонаи падару модарам маҳрум ҳастам. хуб, дӯстони азиз, масъаларо фаҳмидед, мавзӯъро баротон равшан кардем. акнун мехоҳем ки инҷо сари анамин гуна муаммоҳое ки дар аксар оилаҳои мо шумо ҳаст изҳори назар бикунем. бубинед, замоне ки як арӯс ё бигем як духтарро ба ҳайси арӯс ба хонаи худ меоред, яъне падару модарони азиз ба хонаи худ меоред, то он даме ки тӯю ҷашну маросимҳои расмӣ шурӯъ мешавад, он арӯс, он духтар барои шумо мисли як фарзанди худатон аст. шумо тавре вонамуд мекунед ба падару модари арӯс ки ӯ ба шумо низ фарзанд аст ва ҳамеша мувозибаш мебошед, дар ҳама гуна лаҳзаи зиндагӣ дастгириаш мекунед, кӯмакаш менамоед. аммо вақт аз оне ки ҷашну маросими тӯй тамом шуд, яъне расман ки он духтар ба хонаи шумо ба ҳайси арӯс ворид шуд, бубахшед, дигар аз он ҳарфбофиҳову аз он суханбозиҳову аз он таърифу тавсифҳову аз он ҳама худнамоиҳо дигар ҳеҷ нишоне боқӣ намемонад. шумо дарҳол забонатонро ба кор мебаред ба ҳайси як силоҳ, ҳадди ақал кӯшиш мекунед ки заҳри забони худро ба ҳамон духтаре ки наварӯс асту ба хонаи шумо омадааст, ҳоло бо анамун равиши зиндагии оилавии шумо одат накардааст, бо ҳар як масъалае, бо ҳар як баҳонае ӯро азият мекунед. агарчи ҳам шавҳарҳое ҳастанд ки дар байни ҳамин гуна оилаҳо ахлоқу фаҳмишу идроки расо доранд, онҳо мехоҳанд ки асли ҳамин нофаҳмиҳои байни хусуру хуштоман ва келинро бифаҳманд ва ҳамин мушкилиро ба осонӣ бартараф кунанд, то дар оянда бадбахтӣ ба вуҷуд наояд. вақт аз он ин гуна шавҳарҳо иқдом мекунанд, мехоҳанд бо модарашон суҳбат кунанд, мехоҳанд бо падарашон суҳбат кунанд, мехоҳанд бо ҳамсарашон суҳбат кунанд, ҳамсар гӯш медиҳад, аммо падару модарон дарраб мегӯянд ки ту пуштубонии ҳамсаратро мекунӣ, ту модаратро фаромӯш кардаӣ, ту падаратро фаромӯш кардаӣ, мо барои бузург сохтани ту чӣ қадар азобу машаққат кашидем, мо барои ту ин корро кардем, вай корро кардем, яъне хулоса мо будем ки ту ба ин сину сол расидӣ, ту ба қадри ин заҳматҳои мо намерасиву аз занат ҳимоя мекунӣ, ҳоло он ки занат хатои бисёр дорад. хуб, баъдан шавҳар пурсон мешавад, яъне ҳамон фарзанди хонадон пурсон мешавад, охир чӣ хатое дорад? вақте бо онҳо баҳс мекунад, мебинад ки асли масъала ҳеҷ чизе нест, ҳеҷ иштибоҳе, агарчи ҳам иштибоҳе буда, кӯчак буда, вале дар баъзе маврид умуман ҳеҷ иштибоҳе нест. яъне як ҳисси бигем рашке ки дар вуҷуди ҳамон воридон ҳаст, боис ба ин нофаҳмӣ шуда. бояд як чиро қайд кунем, баъд аз он ки оилаҳои ҷавон оила барпо мекунанд, дар хонадони мард ё бигем ки шавҳар, анамо падару модароне ки ҳисси рашк доранд, ҳисси бадбинӣ пайдо мекунад нисбати келину, нисбати ҳатто фарзандаш, чӣ хотир? Ба он хотир ки ӯ рашк дорад, ӯ фикр мекунад ки баъд аз он ки писараш инқадар ба ҳамсараш майл дораду онҳо ишқварзӣ мекунанд, меҳри фарзандро
фарзандашонро аз онҳо медуздад, яъне фарзандашон дигар падару модарашро дӯст дошта наметавонад. ҳоло он ки ин тавр нест, чунки агарчи ҳамсар хуб бошад, агарчи ҳамсару шавҳар бо ҳамдигар, яъне арӯсу домод бо ҳамдигар меҳр варзида тавонанд, озодона ҳамдигарро дӯст дошта бошанд, ҳаргиз ҳамсар иҷозат намедиҳад ки шавҳар аз волидонаш дур шавад. Баръакс, ҳамеша талош мекунад, ҳамеша далолат мекунад ки падару модаратро эҳтиром кун, хизматашонро баҷор ва онҳоро озор надеҳ. хусусан ҳамин гуна занҳои ҳақир, ҳамин гуна занҳои боифат, ҳамин гуна арӯсони арзанда ки бигӯемашон арӯс, бо ҳамин гуна мушкилиҳо мувоҷиҳ мешаванд. яъне хусуру хуштоманҳо бо ҳамин гуна арӯсон муносибати худро сард месозанд. ҳастанд оилаҳое ки арӯсонашон хуб нестанд, эҳтироми хусуру хуштоманро ба ҷо намеорад, эҳтироми шавҳарро ба ҷо намеорад. ҳар гоҳе ки хусуру хуштоман як хоҳиши аз ӯ бикунад, ӯ дарҳол рад мекунад. яъне ҳеҷ фурсати гап заданро ба аҳли хонаводаи шавҳар намедиҳад. аммо хусуру хуштоманҳо чӣ кор мекунанд? ин гуна арӯсонро ба болои даст мебардоранд, ба болои сарашон мебардоранд, эҳтиромаш мекунанд. чаро? чаро ки метарсанд, чаро ки онҳо қудрати бо ӯ баҳс карданро надоранд. ин хуб аст, албатта онҳо хушбахтии фарзандро мехоҳанд, ба хотири хушбахтии фарзандашон намехоҳанд ки мудохилае кунанд ба зиндагии онҳо ё бо арӯсашон муносибати худро сард созанд. аммо ин арӯсоне ки аз хусуру хуштоман пеш аз ҳама ҳимоят мекунанд дар ҳама гуна маврид, дар ҳама гуна ҳолатҳои зиндагӣ, баръакс зери таҳқиру озор қарор мегиранд. мо ин чизро таҷриба кардаем, чун арӯсони зиёде буданд ки ба назд меомаданд ва атрофи ин мавзӯъ қисса мекарданд. ман ба ҳамин гуна падару модарон гуфтаниам, шумо агарчи хушбахтии фарзандатонро мехоҳед, пас чаро ба зиндагии онҳо беҳад зиёд мудохила мекунед? ин ба он маъно нест ки масалан шумо фарзандатон ягон кори баде кунад ё арӯстон ягон кори баде кунад, шумо мудохила накунед. яъне мудохила ба кадом маъни ман гуфта истодам? чаро шумо дидаву дониста дар ҳама гуна ҳолатҳо арӯсонро таҳқир мекунед? охир аз он арӯси худ чӣ мехоҳед? фарзанди шуморо дӯст дошт, фарзандатон ӯро дӯст дошт, шумо бо обрӯву иззаташ ӯро ба ҳайси арӯс ба хонатон овардед. барои баргузор намудани ҳамон тӯи фарзандатон чӣ қадар маблағ харҷ кардед. шумо медонистед ки фарзандатон ӯро дӯст медошт ё ӯ фарзанди шуморо дӯст медошт. шумо медонистед ки баъд аз он ки инҳо оиладор шуданд, бояд нисбати ҳамдигар як эҳсоси муҳаббат дошта бошанд, бояд дар ҳама гуна лаҳзаҳои зиндагӣ канори ҳамдигар бошанд, бояд ишқ варзанд, бояд ки эҳсоси дӯстдорӣ нисбати ҳамдигарро дар қалбашон бедор созанд ё онро побарҷо нигоҳ доранд. чун шумоам ҷавон будед рӯзе, шумоам зану шавҳарӣ ҷавон будед, шумоам ҳамин гуна меҳр доштед, ба ҳамдигар муҳаббат доштед. чӣ шуд? чаро гузаштаи худро ин қадар осон фаромӯш кардед? чаро фурсат намедиҳед, чаро имконият намедиҳед ки фарзандони шумо, ҳамон арӯсу ҳамон ҷавонписари шумо бо ҳамдигар як муносибати хуб дошта бошанд, як зиндагии арзанда дошта бошанд? бубахшед, ҳатто ҳастанд падару модароне ки нисбати фарзандони худ эҳсоси бахилӣ ҳам доранд. шояд ин ҳарфи ман барои баъзе аз падару модарон хушоянд набошад, вале маъзур маро доред, чун ин барои он падару модароне дахл дорад ки дар ҳақиқат ҳамин гуна як хислати бад доранд. хуб, эҳтироми волидонро доштан вазифаи ҳар як фарзанд аст. мегӯянд агарчи падарат хук бошад, хуб бонӣ кун. агарчи модарат ҷоҳил ҳам бошад, ӯ модари ту аст, боз ҳам бояд эҳтиромашро ба ҷо орӣ. албатта ин ҳам қарз аст, ҳам фарз. дар ҳама гуна ҳолат бояд ки фарзанд падару модарашро эҳтиром кунад, вале бубахшед, дар ҳоле ки падару модар бо бузургие ки дорад, бо он раҳму шафқате ки дорад, худованд ба ӯ ин қадар бузургӣ, ин қадар азамат ато кардааст, қадри ин ҳамаро намедонаду беэҳтиромиро нисбати арӯсу фарзандаш раво мебинад, пас чӣ гуна фарзанд то кай метавонад ки ин қадар дарду ғамро таҳаммул кунад, ин қадар ранҷу озорро таҳаммул кунад? хуб, агарчи намехоҳед ки ҳамин гуна як арӯси хуб дошта бошеду қадри шавҳарашро хуб донад, яъне қадри фарзанди шуморо хуб донаду эҳтиромаш бикунаду
ҳамеша дар хизмати ӯ омода бошад, ё намехоҳед ки як келине дошта бошед ки бо фарзанди шумо муносибати хуб дошта бошаду дари хушбахтиҳоро барояш бикушояд, пас ба худатон мувофиқ як арӯс бикунед. Бигзор як арӯсе бикунед ки мисли худатон бошад, яъне бо худатон дуруст омада канор омада тавонад, дар ҳоле ки ин арӯси хуб бо шумо канор омада натавонист. пас маълум мешавад ки арӯси бад ба шумо лозим аст, яъне арӯси бад бо шумо ҳатман канор мебиёяд. Чунки гуфтем дар боло ки ҳеҷ фурсатеро аз даст намедиҳад ки шумо як қадам аз ӯ пеш бошед. ҳамеша аз шумо на ин ки як қадам 10 қадам пеш аст. шумо хомӯш менишинед ва ҳатто таърифу тавсифашро ҳам мекунед. дӯстони иззатманд, дар ҳақиқатам ин аз як ҷиҳат фикр кунем аламовар аст, аз тарафи дигар фикр кунем хандаовар аст. бубахшед, боз ҳамин гуна арӯсоне ки гуфтем бо хусуру хуштомандҳояшон муносибати хуб надоранд, таъриф тавсифашонро хусуру хуштоманд дар кӯча ҳам мекунанд. боре аз ин гуна арӯсон наменоланд, аммо арӯси хубро ҳама вақт ғайбат мекунанд, дар ҳаққи ӯ бадгӯӣ мекунанд. яъне ҳамеша кӯшиш мекунанд ки як роҳеро пайдо кунанд то ҳамин арӯс аз писарашон ҷудо шавад. ё мехоҳанд ки бо як роҳ воситаи арӯси худро зери назорати худ дароварда тавонанд, зери идораи худ ба пурраги дароранд ки ҳатто нафаскашиашро ҳам бояд ки аз хузури хуштомандаш иҷозат бигирад. ҳаст оилаҳое ки ман шахсан медонам, ҳаст оилаҳое ки ҳатто барои хӯрдани бурдаи нон бояд ки аз падар арӯсаш арӯс иҷозат бигирад. барои либос пӯшидан, барои таом пухтан, барои як ҷой рафтан, барои ҳавливу хонаро рӯбучин кардан, барои дари як ҷевонро кушодан ҳатто бояд аз хусур иҷозат бигирад. магар ин зиндагӣ аст? боз ҳамин гуна мардҳоям ҳастанд ки дар кӯча чунон лоф мезананд, чунон таври худро вонамуд мекунанд ки гӯё онҳо шахсони бомаърифат ҳастанд, онҳо гӯё шахсони бофарҳанг ҳастанд. ҳолон ки вақте дар дохили зиндагии онҳо ворид мешавӣ, дарк мекунӣ, мефаҳмӣ ки ҳама гуфтаҳои ӯ як хобу хаёле беш нест, ҳама гуфтаҳои ӯ як суханбозӣ аст, як бигӯем ки ниқоб пӯшидан дар рӯи чеҳраи зишти ӯст. пас дӯстони гиромӣ, ин хоҳар мегӯяд ки ман чӣ кор кунам бо ин гуна зиндагие ки дорам? чӣ роҳеро мегӯяд ба ман чӣ маслиҳат медиҳед? ҳолон ки мо худамон ҷавон ҳастем, ҳолон ки мо худамон ба маслиҳату насиҳати дигарон эҳтиёҷ дорем, мо ҳам хато мекунем. валекин ин гуна инсонҳо ба мо дарди дил мекунанд. ташаккур барои эҳтиромашон, ташаккур барои он ки бо мо ҳамроҳ ҳастанд ва ҳамеша розии худро бо мо дар миён мегзоранд. ва ман ба хоҳари азизам гуфтам ки ман ин вазъи зиндагии туро бо мардум дар миён мегзорам ва ҳатман онҳо фикру ақидаи худро ба ту хоҳанд гуфт ва ман фикру ақидае ки аз мардум мегирам ба тариқи радио ба ту баён мекунам. умедвор ҳастам ки як роҳи дурустро дар зиндагӣ интихоб карда тавониста бошед. дӯстони иззатманд, ин ҳарфҳои ман барои падару модароне буд ки дар ҳақиқатам бубахшед, чун гуфтанд баъзе аз падару модароне ҳастанд ки ба ҳайси як волидайн ҳам шинохтан иштибоҳе беш нест. дар ҳақиқатам дуруст аст. боз агарчи он ҳамин гуна оилаҳое ки фарзандонашон аз ҳамсараш ҳимоят мекунад, боз падару модаро чӣ мегӯянд? то агарчи аз ҳарфи ҳамсарат ҳимоят кунӣ ё бигем ки пуштубонии ҳамсаратро бикунӣ ё аз ӯ ҷудо нашавӣ, ман туро оқ мекунам, яъне ман аз баҳри ту бар ин фарзанд мегзарам. фарзанд чӣ кор мекунад? метарсад ва як илоҷе мекунад, агарчи барои ӯ сангин аст, ки аз ҳамсараш ҷудо шавад. дар натиҷа як оила чӣ мешавад? як оила аслан пош мехӯрад. боз падару модароне ҳам ҳастанд ки бо вуҷуди фарзанддор будани фарзандашон, бо вуҷуди набиёра доштан, нисбати ҳатто ҳамон набиёраҳое ки аз хуни фарзанди ӯст, аз хуни худи ӯст ҳисси бадбинӣ доранд. шумо тасаввур намекунед, шояд ҳам баъзе аз нафароне ки ин лаҳза ин ҳарфҳои маро мешунаванд бовар накунанд. бовар кунед, ҳастанд ҳамин гуна инсонҳо.
аз барои чӣ? Аз барои ҳисси бадбине ки нисбати арӯс доранд, нисбати модари наберагонашон, ҳатто наберагони худро ҳам бад мебинанд. ё як либосе барои наберагони худ бихарад ҳамон падару модараш, дараб онҳоро танбеҳ медиҳанд. ҳатто барои анамин чиз ҳам онҳо дахолат мекунанд. дӯстони азизу арҷуманд, мо дар зиндагӣ ҳоло таҷрибае надорем ки ба шумо роҳнамоӣ кунем. мо ҳоло ба он дараҷаи саводи кофӣ надорем ки ба шумо сари ҳар як мавзӯи ақидаи шахсии худро қабул кунонем. ҳар як кас ҳар чӣ фикре мекунад, албатта ин фикри шахсиюст. ҳар як кас ба ҳамон чини қудрату тавоноии зеҳнию дарку идроки хеш метавонад ки роҳи худро дар зиндагӣ интихоб кунад. ҳеҷ як инсон бозам мегӯям бехато нест. ҳар яке мо бошон хато мекунем, вале муҳимаш он аст ки мо бояд хатои худро ҷуброн кунем ё бигем ки хатои худро бояд ки ислоҳ намоем. мо фақат фикри шахсии худро баён мекунем, боқӣ хулоса бардошти худи шумост. мо ба ҳайси як фарди ҷомеа ҳарф мезанем, на ба ҳайси як уламо, на ба ҳайси як роҳнамо. ба ҳайси як фарди ҷомеа фикри шахсии худро мегӯем, боқӣ қазоват бардошти худи шумо аст. ва ин мавзӯе ки мо имрӯз матраҳ кардем, ман назари шахсии худро гуфтам, ин фикри ман ба ҳайси як фарзанд буд барои он падару модароне ки ҳамин гуна фарзандони худро азият мекунанд, ба мисли ин хоҳаре ки инҷо баён андеша кард ба мо. дӯстони азизу арҷуманд, ман аз падару модароне ки дар зиндагии оилавӣ ҳамин гуна мушкилиҳоро бо арӯсону фарзандонашон доранд эҳтиромона хоҳиш мекунам: падару модари азиз, фарзанди худро муддати 9 моҳу 9 рӯз дар батнат нигоҳ доштӣ, ӯро ба дунё овардӣ, то 20-25 солагӣ ба воя расонидӣ, ҳеҷ чизеро барои бузург сохтани ӯ дариғ надоштӣ, ӯро хости оиладор кунӣ, оиладор ҳам кардӣ, ин орзуи худро ҳам амалӣ намудӣ. акнун ки фурсату роҳи дурустро фарзандон интихоб карданду акнун ки даст ба дасти ҳамдигар дода мехоҳанд ки ба шоҳроҳи зиндагӣ қадам диҳанду ба қуллаҳои баланди зиндагӣ зафарёб гарданд, пас илтиҷо мекунам дар ин роҳ на ин ки онҳоро аз рафтан боз доред, балки ҳамеша дар канорашон бошед, ҳамеша пушту паноҳашон бошед, ҳамеша роҳнамояшон бошед, чунки ҳар як роҳнамои шумо, ҳар як сухани неки шумо, ҳар як ҳарфи ширини шумо ба онҳо ҷаҳон қудрат мебахшад. то он даме ки шумо дар ҳаёт ҳастед, онҳо аз ҳамаи пуштибониҳои зиндагӣ бархурдор ҳастанд. пас онҳоро лутфан танҳо нагзореду бетакягоҳ, бемуттакон накунед. ҳоло ки дар ҳаёт ҳастед, ба онҳо дасти кӯмак дароз кунед. агарчи нофаҳмие дар байни шумо сар зада, пас шумо бузургӣ кунеду сари бартараф намудани анамин нофаҳмиҳо талош намоед. умедвор ҳастем ки ҳам ҳисси бадбинии шумо, ҳам анамон эҳсоси кудурату кибре ки дар қалбатон ҳаст аз шумо дур мешавад ва роҳе ки фарзандон интихоб карданду шумо дар канорашон ҳастед, шуморо мебарад ба олами хушбахтиҳо ва шумо ҳам бо расидан ба давраи хуши пирӣ бо роҳату оромишу осоиши бештар бархурдор мегардед ва аз чунин зиндагии пурҷило, аз чунин зиндагии зебову рангин лаззати хоса хоҳед бурд. ин буд навори навбатии мо ки барои шумо омода кардем. ташаккур мекунем аз ҳамаи шумо ки то ин дам моро ҳамроҳӣ кардед ва аз шумо даъват мекунем дӯстони азизи арҷуманд, агарчи видеои мо ба шумо писанд омада бошад, пас зери он лайк гузоред ва ҳамзамон маслиҳатҳои худро, атрофи ин мавзӯъ назарҳои худро дар зернависи видео бинависед ки шумо чӣ фикр доред. ва ҳамчунин ёдрас мешавем ки ба каналҳои мо ТВ-Симо, Садо ва Симо ва Дилошуб обуна шавед, яъне аъзо бигардед ва то ин ки аз беҳтаринҳо огаҳ бишавед. бо шумо будам Зоҳирҷон Аловиддин. То дидори дигар, худо ёру нигаҳбонатон. шоду пирӯз бошед.